Ассалому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир, ба ҳама мардуми тоҷик, ҳама нафарое ки канали моро дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар мекунед ай мо билет мегиред. Ҳаматонда ҳурмат, раҳмат, ай ҳаматон миннатдорум бошед. Дар аэропорти Внуково қарор дорем. Бисёр бародарон мегӯянд ки рейсҳои ЮТР отменид мекунанд ё ки отменид мешавад, дигарш. Хостем биёем ай ҳамаи шумода маълумотем ва бародарое ки билет доранд пурсемшон ки билета чандӣ харидиянд ва вазъият чӣ хел дар аэропорт. Ассалому алайкум акаҷон. Алайкум ассалом. Хубитенҷи ака? Внуково душанбе самолёти ЮТР парвоз дори акаҷон. Билета чанд қа пеш айкиҷо чанд қа харида будӣ? 19000 ама канали худтон. Ай худам ака чанд қа пеш ака? 8 буд, 9 буд. 8 да. Ва омади хай бародаронро пурсиди чӣ хел ай? Қимат арзон? Нормально. 100% вазъияти проверка чӣ хел буд акаҷон? Проверка як та ним та ҳаста дим этажда ам регистрация дошта бошед тамом. Ай як этаж будура нормально. Мақсад одамо ки документ надора қапиданашон муомила карда мешава? Бале 100%. Ам лучи штраф накна. Лучи штраф накна. Мебарам ҷа метарсонанд мегӯянд ки штрафа хорошо гумера ина ман ҳамтарӣ кардам бурдам даст назарум дават. Короче муомила ҳаста. Барои нафароe ки тамошо мекунанд одамое ки билет гиранд бовар кунанд ё ки не? 100% бовар кунанд. Гап нест. Ина телефонум ба худо инами аккаунт гирифтагиам 100% ягон проблема нест. Я то камал нест ман бачаҳое ки қатима чӣ мегӯянд ино. Бале электрон нишон мекунем, паспортаоз бо иншалло нишон метем, мегузарӣ мери. Ва барои мардуми муҳоҷир, барои мардуми тоҷик чӣ мегӯяд ака? Барои мардуми тоҷик мегӯям ки фақат боварӣ айдаст нарад, тоҷик ҳамдигарфаҳмӣ, якдигарфаҳмӣ, билет аякам айхона мера такси типа мера авиакасада милиса мехапам аз гита вайрон мегӯям. Я телефон алоқа мекунӣ ака Абдуллоҷон мегирад корта 100%. 5 минута корма ҳал кард. О телефон кард гуфт ки бура проверка кун. Омадам ҳама 100%. Барои нафаре ки хита тамошо мекунанд ода ягон чиз намегӣ? Конечно, миллиард лайк рӯи миллион бошад. Комментарий суханои беҳтарин. Шумо барои мардуми тоҷик чӣ мегӯянд ако? Зинда бошад. Ҳама касаб бошед, тона нигоҳ кунед. Иншалло биям бурава. 100% Внуково тинҷа. Ҳоли мегӯянд ки ман уҷо омадам таксиқати ошо мегӯянд ки раҳмо маҳкам шад тоҷикистон. Не, тари гап нест. Баъзе рейсҳоро баста кардан, мисол Эсеон баъдан иҷода Аэрофлот, Норвиндам бисёри рейсҳош баста шидеста. Лекин парвоз кардеста ЮТР, Урал, Сомонаир, одамое ки билет дорем бе ташвиш. Ягон проблема нест, фақат лайка фаромӯш накунед, дастгирӣ. И бачаам чикор мегӯям, я лайки, я просмотршава медод. Ман пасани ани мегирам. Гап неста, зинда боша акаҷон. Боша ака. Ассалому алайкум бародар. Ва алайкум ассалом ака Абдуллоҷон. Хубитенҷи ака? Раҳмат, шукронаи Аллоҳ. Ба фикрам ки оилатона рӯй кардем. Оилама равон кардем. Ай шумо билета гирифта будем? Билета мо гирифта будем акаҷон. Чанд қа харида будем? Билета 17500. 17500 чанд рӯз пеш ака? 6 рӯз пеш. 6 рӯз пеш ва омади проверка чӣ буд? Ҳамаш нағз, ягон чӣ напурсидам. Ҳама нағз 100% акаҷон. Проверка чӣ? Документ напурсидам? Не, ҳеҷ напурсидам. ҳомиладор буд оилатон? Ҳомиладорам. 6 моҳа? Бале, то 7 моҳара мемонанд, 7 моҳа як рӯзам гузашта бошанд намемонанд ва раҳмат ки бовар кардем, мисол то фартофти мақсад ҳамиш 100% замода. Барои мардуми тоҷик, барои мардуми муҳоҷир чӣ мегӯяд ака? Барои мардум гуфтаниам ки сафардоро сафари бехатар, акай Абдуллоҷона ёрдам кунед, лайк, подписатсия ҳамеша монед. Гап нест акаҷоном, миннатдорум барои боварӣ барои ҳама. Боше ака, гап нест.